салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо овораи наҳумкор мекунам. бародарони азиз, мухлисони меҳрибон, шахсоне ки дар канали ютуб ва ё дар сомонаи ютуб мехоҳанд ки блогерӣ кунед ва аз ютуб сумкор кунед, бас мо каналҳое дорем ки шумо метавонед ки аз ҳамин каналҳо сумкор кунед. Каналҳои мо 500-600 подписчика сар мешавад то 70,000 подписчика. Чи канали монетизация, чи канали бемонетизация, ҳар намудошон ҳамаи ҳозир дорем. Шахсоне ки мехоҳанд ки канали бемонетизация бихаред, рақамҳои ними рақамҳоро занг бизанед ва канала харидорӣ кунед. Каналҳои 600 сар мешавад то 10,000-20,000 подписчика. Агар бугӯед ки бемонетизация мегирем, ҳамин рақамҳоро ки занг бизанед, шумода нархошона гап мезанад. Канали монетизация дора, агар бугем и хеле каналҳоро ҳам дорем, каналҳо 1000 сар мешаванд, монетизацияшон гирон то 70,000 подписчика, и хеле каналҳоро дорем. Шахсоне ки мехоҳанд ки пин-код бигиред дар каналтон, ҳамин рақамҳоро ки занг задем, пин-коди каналам мегирем, метем. Пин-кода дар 25 груба як моҳ гирифта метем. Кадомида соати ютуб дар кора, соати ютубам дорем. Барои монетизацияро равон кардан аввал 4000 соат дар кора. Кадомида соатотон намереса, соатам гирифта метем. Кадомида шагиду админет чидаге, шагидуам дорем. Шагидуимтон админет чидаге, мо шагидуими шуморо рост карда метем. ишқилиб дар ҳамин сомонаи ютуб чӣ мушкилие доред, ҳамин рақамҳоро занг бизанед, мо мушкили шуморо ҳал мекунем. воқеи худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. лайк ва бишқен, дар канали мо подписация кунед ҳатман ки ай видеои оянда бахабар шед. Тоҷикистон ба пеш.